ҷӯрабой Шукуров сокини 64 солаи ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд мебошад. ӯ соҳиби 3 духтару 1 писар аст. тӯли 10 сол мешавад ки дар бозори марказии панҷшанбеи шаҳри Хуҷанд ароба мекашад. бо ин роҳ ӯ зиндагии худро пеш мебарад. Писарам касал буд. Касал буд ки ман ачхил босадам пул ёфтан даркор буд. Кин пайшанба омадам. Пайшанба омадам як ҳамаша дидам. Дида вай арава ҳай мекунад ки бачаҳо пурсидам чихел. Гуфтам ки якта юфт ки майлаш. Якта арава ёфта метиям. Якта арава ёфта дод кор сар кардам. Секин сар кардам мана 9 сол мана кор кардастам пайшанба. дар солҳои аввали омадааш партовҳои ошхонаҳоро мекашонд ва бар ивазаш як луқма хӯрок меёфт. дар аввал аробаро иҷора мегирифт. имрӯз аз они худро дорад. аробаи ӯ аз аробаи дигарон фарқ мекунад. ҷӯрабой амак ба аробааш мотор пайваст кардааст. баъд аз 4 соати пайваст ба қувваи барқ 2 рӯз ба ҷӯрабой амак хизмат мекунад. қаҳрамони мо мегӯяд ки то сохтани чунин ароба барои ӯ дар хунукиҳо кашонидани борҳои вазнин мушкил буд. ҳай кардам қувватам нарасид. 1 сол забта ҷамъ кардам. 3 сомон ба 2 сомон ба гирифта квартирава ҷамъ карда сони сохтам. ҳоло дар бозори панҷшанбе аксарият ӯро мешиносанду ҳатто ӯро мекобанд. нафароне низ ҳастанд ки ба бозор намеоянд ва ба ҷӯрабой амак занг мезананд. ӯ худ харид намуда ба хонаи онҳо мерасонад. ҷӯрабой амак бо алам мегӯяд ки ҷавонон ҳама меоянд ва баъд аз як муддати кӯтоҳ онҳо ба муҳоҷират ва ё ба ҷойи кори дигар мераванд. аммо ӯ дигар қувват надорад ки ба кори вазнинтар даст занад. аз шахсони саховатманд миннатдорӣ менамояд ки кам кам ба ӯ кӯмак мекунанд. якта клиентам ҳай кашала мекунам моси омон. боям анча ман ба ёрдам додагӣ. номаш Насимҷон. моси омон. 9 сол кашала мекунам бораша. вай анча ёрдам дод. овқат масъаласи мисол зимистон ба мебиёд. ман мебинояду полтонаша кашта ман ба мекард. ини вай кунид кора кунид. маршрутка ба овқат вай мекунад. ман маршрутка ба вай кардам рафта гирифти хӯр кунид. ваям зур. ҷӯрабой амак мегӯяд орзу дорад писари ягонаашро ки баъд аз чанд соли беморӣ сиҳат намуд хонадор кунад.